Ассалому алейкум дӯстони азиз, худо нигоҳбони ҳар як кадими шумо бошад. Аввалш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар сабаб мешавед мардуми ниёзманд муҳтоҷ мушкилошон осон мешаванд. дӯстони азиз, сюрприз гуфтам бегаи видеоро мегузорам иншааллоҳ. Видео кӯтаҳ, илтимос дастгириш кинед, хусусан мардуми тарафи восе, тарафи Кулоб, тарафи Данғара. Сюрпризи мо чӣ ба шербачаҳо нависта ки акаҷон дар ҳамин масъалае ки ҳаҷ дар иҷа нависта истодаи касе ҳиҷома мекунад, ҳаҷ ҷоӣ мекунем, чӯ дар Тоҷикистон ташкил намекунем. Имрӯз эълон карда шид, дар канали Дӯстмоҳи Шарифам ҳастай, дар канали Наманам гузошта шид. Акай шаҳриёр ки номи тоҷикони ҳиҷомаро дар шаҳри Кулоб бурдааст, алҳамдулиллоҳ 250 сум ҳаст. 250 сомонӣ тӯли ина қариб 6-7 моҳ шуда шидаги тасмим гирифт ки дар ҳамҷам ташкилиш кунад. Бародаро гӯш кунед, магазин дорай, моли худчай, нарх я нархай, ягон чи дар болош нагузошта ки биге ки бо конкурси гапу чапш кунед. Касе ки мере ҳиҷома мекунад дар шаҳри Кулоб, дар центри Кулоб, рақамоша мемонам 918 41 16 17 мере ҳиҷома мекунад 250 сум. Фитабочка, ҳиҷома, банка ҳамаш аз худ чон 250 сум. дӯстон, бахшиш дар раҳ рафта ҳастем, тақ дуо кунед ки мошин талақ-палақ ҷунбида шуда ҳаракат кунем, шастохта бигузоримш то дер нашава. Связ безебай дар раҳ. дӯстони меҳрубон, ҳиҷомата мекунем, менависем номта туҳфаҳо чиян? Якум ҳаҷи умра 400 нафар бояд ҳамҷа ба қайд гирад, 400 нафар ки бичид иншааллоҳ ҳаҷи умра мерава. Дуюм туҳфа чиян? 5 та телевизори рангаи калон, яъне касе ки номаш ғалти аз ҳисоби магазини худаш туҳфа мекунад. 5 та туҳфа телевизори калон. Сеюм чиз аст? 10 дона плиткаҳои сирх, плитаҳои сирхе ки гарм мекунад хонара, худтон медунед. Ба ҳам худи дӯстони азиз шербачаҳои шаҳри Кулоб, Данғара, Восе, тарафи ҳамун су метавонед иншоаллоҳ бара шуморо шанс бисёртарай, наздики расхоту камтарай. раве нависа ки медонад? Мен нома неғалта падар, модар, апа, хоҳар ягон каса роҳ мени агар худат имконият рафтан надорӣ. Плюс ин қадме ки хад телевизор надорӣ, телевизорро меғалтанд. Як завқманд кардани бародарона ягон конкурс нест. Аз ҳисоби магазини худаш метия, аз ҷайби худаш метия ва аз ҷайби худаш роҳ мекунад. Ҳамин 400 нафари дар 1 моҳ буд мешавад, дар 5 моҳ мешавад, дар 3 моҳ мешавад, дар 10 рӯз мешавад, иншааллоҳ равон мекунад. Акай шаҳриёр, салому алейкум, занг заде кадмед илтимос рақамош дар рӯи экран, дар WhatsApp ҳам нависед, дар Тоҷикистон ҳам ҳастай. Аз номи Бобоҷон 88, аз номи Бобоҷон 88 бо суҳбат кунед, ягон туҳфаак илга ҳастай. Худованд ҳифзтон кунад. Хоҳиш мекунам касе ки занг заде фақат аз канали ман ҳама дар назар дорам, аз номи мо худованд ҳамата ҳоҷӣ кунад. дуо мекунам парвардигор ҳамаи шуморо ҳоҷӣ кунад ки мақсад ба як нияти нек ҳар як кадими шумо миёед, ҳиҷома мекунед, ҳам сунната бедор мекунед, ҳамин ки чико мекунед, шери худо ҳаҷи умра мекунед, телевизора бақам мекунед, 5 та телевизора ва 10 дона плитка. дар ҳаққи ҳамаи шумо дуогӯ ҳастам, дар ҳаққи дуо кунед ки дар раҳи сафарем. ассалому алейкум.